дар шаҳри душанбе ба хотири таҷлил аз наврӯзи байналмилалӣ омодагиҳо идома доранд. Ин тадбир дар 4 ноҳияи пойтахт барвақттар оғоз шуда, ба ин муносибат тамоми гулгашту хиёбонҳо гулпӯш гардиданд. рамзи 30 метраи наврӯзӣ ки дар маркази пойтахт қомат афрохтааст, аз кишвари наврӯз будани Тоҷикистон шаҳодат медиҳад. гузориши Наврӯз Сафаров дар ин хусус. атрибути асосии наврӯзии шаҳри Душанбе сумалак ба баландии 30 метр аст ки майдони марказиро аллакай оро дода истодааст. ба фарқ аз солҳои қаблӣ, ин сол назди бинои парлумонро гулзори ба тозагии оро ёфта рангу ҷило медиҳад ки зебогии дигарро ба ҳамагии композитсияи идоназам кардааст. омодагӣ дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе барои таҷлили наврӯзи байналмилалӣ барвақттар оғоз ёфта буд ва аллакай дар арафаи анҷомёбӣ низ қарор дорад. чун солҳои қаблӣ майдонҳои зебои лола ба шукуфтан тайёр гардида истодаанд ва баҳору наврӯзро ба ҳамагии накҳатташ ба пойтахт хоҳанд овард. мо аз тирамоҳи соли 2021 то оғози баҳори соли 2022 барои сазовор пешвоз гирифтани ҷашни байналмилалии Иди Наврӯз мо дар ҳудуди ноҳия зиёда аз 220 000 гулҳои лола шинондем ва 180 000 гулҳои мавсимии виола петуния шинонда шудааст ва 260 000 гулҳои садбарг шинондем. мо кӯшиш мекунем ки то рӯзи ҷашни Наврӯз боз ҳам шинондани гулҳоро ба маротиб зиёдтар кунем. чанд сол аст ки бо иқдомҳои шаҳрдорӣ Душанбе ба майдони дилкашу зебои наврӯзӣ табдил меёбад. пушти ҳамагии ин зебогиҳо заҳмату кӯшиши шабонарӯзии кормандониниҳодҳои дахл доранд ки рангорангиро ба кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе ато менамояд. масалан, имсол майдони 800-солагии Москав ҷашнгоҳи сокинону меҳмонони пойтахт хоҳад буд ва гирду атрофи онро гулҳои рангоранги мавсимиву дарахтони ҳамешасабз оро додааст. рамзи асосии Наврӯз суманак ҳам дар ин ҷо қомат афрохтаву барои сайру саёҳат имконият фароҳам аст. имсол барои омадагии ҷашни Наврӯз, барои зебу зинати кӯчаҳои ноҳия, кӯчаҳои хиёбонҳои ноҳия мо зиёда аз 400 000 гулҳои лола шинонда шудааст. инчунин гулҳои мавсимӣ ки дар нақшамон то 900 000 аст, аз он ҷумла мо 90 000 онро то ҳозир шинонда шудем. гулҳои бисёрсола бошад, аз он ҷумла гули садбарг зиёда аз 70 000 дар кӯчаву хиёбонҳо шинонда шуда истодааст. сайри гули лола аз ҷузъҳои асосӣ ва таърихии ҷашни Наврӯз аст ки аз нав на танҳо эҳё гардид, балки равнақ ҳам ёфт. хусусан шаҳри Душанбе барои ташкилнамоии сайри лола омодагӣ ҷиддӣ мебинад. имсол низ аллакай лола шинонида шудаву дар ҳоли нашунамо қарор дорад. дар ноҳияи синои пойтахт дар чанд мавзеъ чунин гулгаштҳо ки асосан бо лола оро ёфтанд ташкил гардидааст, то сокинон рӯзҳои ҷашнӣ ва дигар лаҳзаҳои бекориро бо сайру гашт дар чунин маконҳои назаррабосӣ парӣ намоянд. дар кӯчаву хиёбонҳои ноҳия 558 000 гулҳои лола шинондем. дар кӯчаву хиёбонҳо мо ба ғайр аз гули лола, гулҳои бисёрсолаи садбарг дар кӯчаҳои Низоми Ганҷавӣ, дар кӯчаҳои Карамов, дар кӯчаҳои Сомонӣ, дар тамоми кӯчаҳои ноҳия шинондем гулҳои бисёрсолаи садбарг. ғайр аз гули лола дигар навъҳои гулҳои ороишӣ низ кӯчаҳои шаҳри Душанберо оро дода истодаанд. бо композитсияи махсус шинонидани гулҳои ороишӣ гулгаштҳоро боз ҳам зеботару диданӣ намудааст. аз ҳар тарафе ки вориди шаҳр мегардӣ, гулгашту хиёбонҳои гулпӯш меҳмонону сокинонро истиқбол мегирад ки ин зебогӣ ба раванди босуръати ободкориҳо дар пойтахт ҳашамати дигарро зам намудааст. ин наврӯз ҳам пойтахт омода аст ки сокинон, меҳмонон ва сайёҳонро бо навовариҳои тозаву мавзеъҳои назаррабо истиқбол гирад. дар осорхонаи миллии Тоҷикистон намоиши Тоҷикистон кишвари дарёҳои тиллоӣ идома дорад. аз ин намоиш ки дар асоси дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ шудааст, то имрӯз садҳо нафар кормандони вазорату идораҳои гуногун боздид ба амал оварданд. бегоҳии имрӯз роҳбарият ва кормандони кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва муассисаҳои зертобаи он низ ба тамошои намоиши Тоҷикистон кишвари дарёҳои тиллоӣ омаданд. ҳамкорнамон дар ин бораи иттилои бештар доранд.
بیش از 2 هفته می شود که همه روزه کارمندان وزارت و اداره‌های گوناگون برای تماشای نمایش تاجیکستان کشوری دریاهای طلایی با سرخانه ملی تاجیکستان میآیند و از نگاره‌هایی که الکی به تماشابینان اروپایی شناسند با شوق و هوس زیاد دیدن می‌کنند. رهبریت و کارمندان کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و مؤسسه‌های زیرتابع آن نیز در یک جایگی به تماشای این اکسپونات‌های بازگویی کننده تاریخ چندین هزار ساله ملت تاجیک آمدند. در نمایش بیش از 300 عدد اشیاءهای تاریخی مربوط به ملت تاجیک از مؤسسه دولتی استخوان‌های ملی و استخوان‌های ملی بوستانی تاجیکستان به تماشا گذاشته شدند. آنها فراگیرنده هزارهای 4 تا میلاد و دوره به دوره تا عصر 10 میلادی میباشند. خاطررسان میشیم که نمایشگاه نگاره‌های تاریخی تاجیکستان زیر عنوان تاجیکستان کشوری دریاهای طلایی در استخوان‌های هنرهای آسیایی گیمه شهری پاریژ 13 اکتبر سال 2021 با اشتراک به واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم ایومالی رحمان و پرزیدنت جمهوری فرانسه محترم امانوئل ماکرون به شرف 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و در آستانه 30مین سالگرد مناسبت‌های دیپلماتی تاجیکستان و فرانسه افتتاح یافته بود و دوام 3 ماه ادامه کرد. در این مدت مردمی فرانسه و شهروندان دیگر کشورهای اروپا امکانی مساعد پیدا کردند تا اینکه با تاریخ بیش از 6000 ساله ملت تاجیک شناس شوند. نه تنها تماشاگران فرانسه بلکه دیگر منطقه‌های اروپا از آن دیده نمودند. یعنی یک معرفنامه نگاره‌های تاریخی تاجیکستان در اروپا بود و فکر می‌کنم که بسیار به طور شایسته جنبست گردید و خوشبختانه امروز تمام آن بازیاف‌ها که در نمایش گذاشته شده بودند به آسیب به جمهوری تاجیکستان برگردانده شدند و امروز در این نمایشگاه استخوان‌های ملی پیشنهاد تماشابینان می‌گردند. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم ایومالی رحمان در پیام نوبتی خویش به مجلس عالی پیشنهاد نمودند که نمایش تاجیکستان کشوری دریاهای طلایی در استخوان‌های ملی آماده و افتتاح کرده شود. همین گونه تمامی ساکنان کشور خاصه دوستداران تاریخ و فرهنگ امکان دارند که از این نمایشگاه دیدن نموده با تاریخ و فرهنگ ملت تاجیک از نزدیک آشنا شوند. نمایش مذکور تا آخر ماه اپریل سال روان ادامه می‌کند. مقامات прокуратураи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун ҷузъи низоми давлатии кишвар роҳи пуршебу фароз ва пуршарафи таърихро тай намуда фаъолияти ин ниҳод дар самти таҳкими қонуният, тартиботи ҳуқуқӣ, мубориза алайҳи ҷинояткорӣ, ҳифзи ҳуқуқ ва озодии шаҳрвандон, ҷорӣ намудани тартибот дар ҷомеа ба роҳ монда шудааст. ба муносибати иди касбии кормандони прокуратура дар маркази вилояти хатлон шаҳри бохтар чорабинии идона баргузор гардид. ҳамкорони мо хуршеди абдуалим ва толиби сайф дар ҳамин хусус гузориш омода сохтанд. дар кохи фарҳанг ва маркази иттилооти шаҳри бохтар ба муносибати рӯзи кормандони мақомоти прокуратураи ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки раиси вилояти хатлон, кормандони мақомоти прокуратураи шаҳру навоҳии вилоят, ташкилоту муассисаҳо ва донишҷӯёну омӯзгорони донишгоҳи давлатии бохтар ба номи Носири Хусрав ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. ҷамъомадро прокурори вилояти хатлон ифтитоҳ бахшида, тамоми ҳамкасбони худро ба ин санаи таърихӣ шодбошӣ намуда қайд дошт ки прокуратураи вилоят дар самти ҳимояи ҳуқуқи инсон ба расии холисона ва ҳаматарафаи муроҷиати шаҳрвандон, ошкор намудани дигар қонуншиканиҳо, таъмини иҷрои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд санҷишо ва дар таъмини волояти қонун корҳои назаррасеро ба сомон расониданд. вобаста ба муҳимияти ҳамин рӯзи 14 март санаи 8 августи соли 2015 ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид тағйироту иловаҳо ворид карда шуда ин рӯз ҳамчун рӯзи иди касбии кормандони прокуратураи тоҷикистон шинохта шуд ва таҳти роҳбарии пешвои муаззами миллат дар 30 соли охири замони истиқлолият мақомоти прокуратура дар роҳи риояи иҷроиши якхелаи қонунҳо дар тамоми вазорату корхонаҳо, ташкилоту муассисаҳо тавонист ки волояти қонунро таъмин кунад. раиси вилояти хатлон зимни баромади табрикотӣ хеш зикр дошт ки аз оғози даврони соҳибистиқлолӣ кормандони прокуратура бо хизмати содиқонаи худ намунаи олии хизмат ба ватанро нишон дода дар шароити муқовимати шадиди мусаллаҳона вазифаи муқаддаси хешро дар барқарор намудани сохти конститутсионӣ сарбаландона иҷро намуда дар бунёди ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ ки волояти қонун асоси онро ташкил медиҳад бо ҷонисориҳои худ саҳми арзанда гузоштанд.
дар чорабинӣ қайд гардид ки дар солҳои соҳибистиқлолии мамлакат сохтмони биноҳои нав ва иловагии прокуратураи вилоят ва ҳамаи прокуратураҳои шаҳру ноҳияҳо аз таъмири хушсифат бароварда шуда бо хатти интернет пайваст ва бо дастгоҳу технологияи муосир таъмин карда шуданд ки албатта фароҳамсозии чунин шароити созгор барои фаъолияти пурсамари ин ниҳод нақши боризе гузоштааст. мушоҳида мегардад ки дар ниҳодҳои қудратӣ аксарият кормандон ҷавонон ба ҳисоб рафта бо як нерӯи бузург талошҳои созандаи худ кору фаъолият намуда истоданд. мо мутахассисони ҷавони мақомоти прокуратура моҳияти савганди худро ба пуррагӣ дарк намуда барои волояти қонун тартиботи ҳуқуқӣ дар фаъолияти касбии хеш доимо саҳмгузор мебошем. дар охир ба як қатор кормандон ва собиқадорони мақомоти прокуратураи вилоят ва шаҳру ноҳияҳо ба муносибати рӯзи иди касбияшон ифтихорнома ва мукофотҳои молии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва прокуратураи вилоят тақдим карда шуд. яке аз омилҳои пешгирӣ аз хавфи омадани сел ва ба вуқӯъ пайвастани офатҳои табиӣ саривақт мустаҳкам намудани соҳилҳо ва сохтани сатҳҳои муҳофизатӣ мебошад. ҳамасола дар мавсими баҳор офатҳои табиӣ марбут ба об ба хоҷагии халқи мамлакат хисороти зиёд ворид месозад. ба ин хотир дар шаҳри Кӯлоб мақомоти дахлдор бо истифода аз имкониятҳо дар навбати аввал дар мавзеъҳои осебпазир корҳои сохтмониро гузаронида истоданд. ҳамкоронамон аз рафти корҳои соҳилбандӣ дар соҳи Тебалаи шаҳри Кӯлоб гузориш омода карданд. аз рӯи пешгӯии мутахассисони маркази обу ҳавошиносии кишвар баҳори имсол бориши боронҳои пуршиддат дар назар аст. ин омил ба баланд гардидани сатҳи оби сою дарёҳо ва рахнашавии соҳилҳо оварда мерасонад. аз шаҳри Кӯлоб якчанд сой ва дарёи ёхсу мегузаранд ки ҳамасола бар асари омадани сел ба хоҷагии халқ хисороти зиёд мерасонанд. дар рӯзҳои аввали баҳор кормандони идораи беҳдошти замин ва обёрии шаҳри Кӯлоб баҳри мустаҳкам намудани соҳили сою дарёҳо дар мавзеъҳои осебпазир бо ҷалби техника ва маҳсулоти сохтмонӣ корҳои соҳилбандиро вусъат бахшиданд. дар ҳудуди шаҳри диёти Кӯлоб 13 адад дарё сои селпардоҳиҳо мебошад ки мо ҳозир айни замон дар сои Тебалай мавзеи Тебалай корҳо техника аз ҳисоби агентии беҳдошти замин ва маводҳои сӯзишворӣ бошад аз ҳисоби мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Кӯлоб таъмин шуда истодааст. корҳо дар ин самт рафта истодаанд. дар мавзеи саросёб дарёчаи Кӯлоб ҳам сади муҳофизатӣ хароб гардид. дар он ҷо ҳам корҳои солимсакамкунӣ рафта истодаанд. мо то ҳад имкон кӯшиш мекунем ки дар куҷое ки сади муҳофизатӣ хароб мешавад корҳои солимсакамкуниро баромонем ва сатҳои муҳофизатиро барқарор кунем. дар қисмати болоии сои Тебалай соҳили чапу рост дар соли гузашта шуста шуда роҳи мошингарду заминҳои сокинонро шустааст. баланд гардидани сатҳи оби сой дар мавсими баҳори имсола метавонад ба сокинони чанд деҳаи ду тараф хисорот расонад. имрӯзҳо дар қисмати соҳили чапи сой барқарорсозии соҳил ва гузоштани тахтасангҳои оҳану бетонӣ ҷараён дорад. ба кӯмаки кормандони идораи беҳдошти замин ва обёрии шаҳр кормандони идораи обу канализатсия омаданд, зеро дар ин ҷо яке аз иншоотҳои обрасонӣ мавҷуд мебошад ки як қисми сокинони шаҳри Кӯлобро бо оби ошомиданӣ таъмин менамояд. аҳолии шаҳри Кӯлоб аз се манбаи оби нӯшокӣ таъмин мегарданд. яке аз манбаҳои аввалин ва ки аз соли асри гузашта солҳои 38 ба ин ҷониб фаъолият мекунад ин обанбори Тебалай. дар обанбори Тебалай ду чашма 5 та галереяи дигар инчунин 640 метр қубурҳои поло мавҷуд аст ки аҳолии шаҳри Кӯлоб қисмати болои зиёда аз 10 маҳаллаҳои шаҳр ва маҳаллаҳои навбуниёд оби нӯшокӣ таъмин мегардад. мо иншоотҳои ҳаётан муҳиме ки барои оби нӯшокӣ таъмини оби нӯшокӣ аст аз зарари меомад офат эмин нигоҳ дорем. ба гуфти мутахассисон баланд кардани соҳилҳо ва гузоштани сатҳҳои муҳофизатӣ хатари офати табииро пурра бартараф намекунад, зеро дохили сой баланд гардидааст ва мебояд онро тоза намуд. кормандони идораи беҳдошти замин бо истифода аз техникаҳои агентии беҳдошти замин ва кӯмаки ҳокимияти маҳаллӣ корҳои соҳилбандиро идома медиҳад ва барои пурра бехавф гардонидани мавзеъҳои осебпазир тадбирҳои иловагӣ лозим аст. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид.
дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҷиҳати татбиқи амалии ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат тадбирҳои амалӣ андешида мешаванд. махсусан дар доираи ҳамин ҳадафҳо зарфиятҳои мавҷудаи саноатӣ барқарор ва иқтидорҳои нави истеҳсолӣ рӯи кор меоянд. хабарнигорони мо дар ҳамин бора аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров иттилои бештар доранд. медалу ифтихорномаро барои сифати аъло ва ҷавобгӯ будан ба ҳамагии талаботҳо ҷамъияти саҳомии шакли пӯшидаи машруботи суғд аз шаҳри Москав ба Тоҷикистон овард. масъулин мегӯянд ки дар пайи эълони солҳои рушди саноат онҳо ҳам сифати маҳсулоти ниҳоиро баланд бардоштаву барои рақобатпазир будани он дар бозорҳои ҷаҳонӣ мутобиқ карданд. корхона дар аввалҳои асри 20 таъсис ёфтааст, аммо бо имкониятҳои феълӣ тавонист тадбирҳои навсозиро гузаронида мутобиқ ба талаботи бозори имрӯза истеҳсолотро роҳандозӣ намояд. ҳоло ин корхонаи саноатӣ 41 намуди маҳсулот истеҳсол менамояд, ки ҳам барои бозори дохилӣ пешбинӣ гардидааст ва ҳам ба содирот нигаронида шудааст. маҳсулотҳои мо бо талаботи ҷаҳонӣ мутобиқ буда, соли ҷорӣ бо дастгирии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи корпораtsияи камоли хуҷандӣ дар намоишгоҳи Продэкспорт 2022 ки дар шаҳри Москва Федератсияи Россия аз санаи 6 феврал то 11 баргузор гардид, иштирок намуда дар он ҷо ҷои дуюмро ишғол намудем. дастгоҳи ташхису лаборатории корхонаи машруботи суғд ба тозагӣ навсозӣ гарда назорати сифати маҳсулоти ниҳоӣ дар доираи стандартҳои байналмилалӣ амалӣ карда мешавад. маҳсулотро танҳо пас аз ташхисҳои чандзинагӣ ба бозор ба фурӯш мебароранд. аз ин ҷост ки сифати аълои он таъмин гардидааст. навсозӣ кардани хатҳои истеҳсолӣ ва баланд бардоштани иқтидори истеҳсолӣ имконият медиҳад ки дар оянда обҳои истеҳсол намудаи корхона бештар ба содирот бароварда шуда ҳамин гуна ҳадафҳо дар роҳи рушди истеҳсолоти ватанӣ амалӣ карда шавад. ба хотири ошноии бештари муҳассилин ба имкониятҳои таҳсилу тарбия дар муассисаҳои олии таълимӣ дар донишгоҳу донишкадаҳои мамлакат чорабинӣ дар ҳои кушод гузаронида мешавад. ин гуна тадбирҳо метавонанд дар интихоби касбу ҳунар барои ҷавонон кӯмак карда шавқи онҳоро бобати илмомӯзӣ бештар созанд. хабарнигорони мо дар иртибот ба ҳамин мавзӯъ аз донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб гузориш омода карданд. таваҷҷӯҳ кунед. дар донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб рӯзи дарҳои кушод баргузор гардид. ҳайати омӯзгорону донишҷӯён намоишгоҳи дастовардҳои донишкадаро ба маърази дид гузоштанд. барои шиносоӣ бо шароиту имкониятҳои донишкада хатмкунандагон аз муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои Кӯлоби вилояти Хатлон ташриф оварданд. мавриди зикр аст ки донишкадаи мазкур дорои шароитҳои хуби омода намудани мутахассисони соҳаи гуногун аз ҷумла саноату энергетика мебошад. хатмкунандагони муассисаи таълимӣ бо ташхисгоҳҳо, нуқтаҳои гузаронидани таҷрибаомӯзӣ, кабинетҳои фанӣ, синфхонаҳои тахассусӣ оид ба сайқал додани донишу таҷриба ошноӣ пайдо карданд. айни ҳол дар донишкада 38 ихтисос, 5 факултет ва 14 кафедраҳои тахассусӣ амал менамояд ва дар доираи ин рӯзи дарҳои кушод инчунин бо мақсади иҷрои барномаи давлатии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар донишкада олимпиадаи фанӣ аз фанҳои физика, математика, химия байни довталабон ташкил гардид ва ман боварӣ ва итминони комил дорам ки довталабоне ки донишкадаро интихоб менамоянд дар интихоби худ хато нахоҳанд кард. иштирок дар олимпиада аз фанҳои дақиқ ва риёзӣ ихтиёрӣ буд ва хушбахтона шумораи зиёди хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар он иштирок намуданд. дар олимпиада барномаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ истифода карда шуд ки аксари иштирокчиён баҳои хубу аъло гирифтанд. раёсати донишкада бо хатмкунандагон вохӯрӣ доир намуда шарту шароит ва имкониятҳои мавҷударо бори дигар ёдрас шуданд ва интихоби донишкадаро барои идомаи таълим бориз арзёбӣ карданд. қайд карда шуд ки донишкада бо донишгоҳу донишкадаҳои хориҷи кишвар ҳамкорӣ дорад ва донишҷӯён имкон доранд таҳсили хешро дар онҳо идома диҳанд. дар ҳамин рӯз дар доираи лоиҳаи Erasmus Decade рушди хизматрасониҳо барои шахсони имконияташон маҳдуд, намояндагони донишгоҳи Трансилванияи Брашови Руминия ба донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионии шаҳри Кӯлоб ташриф оварданд. дар доираи ин сафар аз маркази технологияи донишкада дидан намуда ба шароитҳои муҳайёнамудаи илму касбомӯзӣ баҳои
баланд доданд. Джерал Кавенгах дар вохӯрӣ бо роҳбарият ва донишҷӯёни донишкада баромад карда, ҳамкориҳои байни ҳамдигариро дар пешрафти илм ва омода намудани мутахассисон ба бозори меҳнати ҷаҳонӣ рақобатпазир бориз арзёбӣ кард. Илова гардид, ки чунин ҳамкориҳо дар оянда низ идома дода мешаванд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. бо иштироки довталабони синфҳои болои аз муассисаҳои таълимӣ дар ноҳияи Лахш даври навбатии озмун аз фанни таърих ва ҳуқуқ доир гардид. шуъбаи маориф барои дар сатҳи баланд ва шаффоф гузарондани озмун шароити зарурӣ муҳайё намуда, дар ҷанба аз хонандагони беҳтарин муайян ва соҳиби имтиёзҳо мегарданд, ки ба таҳсили ояндаашон мусоидат мекунад. тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши навбатии барнома. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Лахш озмуни ҳуқуқшиносони ҷавон бо иштироки хонандагони муассисаҳои таълимӣ баргузор гардид. пеш аз оғози озмун намояндагони мақомоти иҷроия ва шуъбаи маориф назди иштирокчиёни озмун баромад намуда, таъкидҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро баён намуданд, ки барои баланд бардоштани сифати таълиму тарбия моро зарур аст, ки дар тамоми зинаҳои таҳсилот ба сифати он диққати ҷиддӣ дода мутахассисони ҷавобгӯи талаботи замони муосирро тарбия намоем. вобаста ба ин аз устодону омӯзгорон ва падару модарон талаб карданд, ки диққати наврасон ва хонандагону донишҷӯёнро барои азбар намудани донишҳои муосир ҷалб намоям. ба сифати аз худкунии фанҳои дақиқ бештар таваҷҷӯҳ зоҳир кунанд, забонҳои хориҷӣ ва омӯзиши технологияи иттилоотиву коммуникатсиониро ба роҳ монам ва ба касбомӯзии шогирдону фарзандон эътибори ҷиддӣ дода, онҳоро дар рӯҳияи донишомӯзиву меҳнатдӯстӣ тарбия намоям. дар ин озмун 130 нафар хонандагони синфҳои 9 ва 11 муассисаҳои таълимии ноҳия иштирок намуданд. дар ноҳияи Лахш бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия ҳамасола озмуну чорабиниҳои ба соҳаи маориф нигаронидашуда дар сатҳи баланд гузаронида мешавад. хушбахтона соли дуюм аст, ки бо дастгирии прокуратураи ноҳияи Лахш озмуну ҳуқуқшиносони ҷавон дар байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии ноҳия гузаронида мешавад. рӯзи 12 март бо дастгирии прокуратураи ноҳияи Лахш озмуни ҳуқуқшиносони ҷавон гузаронида шуд, ки дар он зиёда аз 130 нафар хонандагони синфҳои 9-11 иштирок намуда, 10 нафар сазовори ҷойҳои якуму дуюм дониста шуданд. ғолибони озмун 10 нафар ва 3 нафар омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти умумии ноҳия ва ҳайати доварон бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии прокуратураи ноҳияи Лахш бо иштироки раиси ноҳия сарфароз гардонида шуданд. бо мақсади дарёфти истеъдодҳои ҷавон ва боло бурдани тафаккури техникии наврасон, роҳандозӣ намудани озмун ва мусобиқаҳои илмиву иҷодӣ мусоидат менамояд. дар ҷанбас ғолибони озмун бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои прокуратураи ноҳияи Лахш сарфароз гардонида шуданд. амалисозии тадбирҳои корагари роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имкон фароҳам овард, ки таваҷҷӯҳи намояндагони қишрҳои алоҳидаи ҷамъият нисбат ба китобу китобхонӣ бештар гардад. дар ноҳияи Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ, Осия Абдуллоева, хонандаи синфи якуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39, бо аз ёд намудани 1000 мисра шеър аз эҷодиёти адибони тоҷик ва даҳҳо ҳикоя, чистону тезгӯяк ва афсона ба даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст, омодагӣ дидааст. осия Абдуллоева дар синфи якум мехонад. ӯ нақшаи таълимиро хуб аз худ намуда, дар ин сину сол аъзои фаъоли китобхонаи мактабӣ гардидааст. осия соли гузашта ғолиби даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст мебошад. бинобар сабаби хурд буданаш дар даври вилоятӣ иштирок кардан ба ӯ муяссар нагардид. имсол бошад бо тағйиротҳои ворид гардида дар низомномаи озмун имкон пайдо кардааст, ки ба даври вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ роҳ ёбад. осия мегӯяд, ки озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст, дар дилаш завқи китобхониро ҷо кардааст. барои иштирок варзидан дар озмуни имсола омодагиашро ҷиддӣ дидааст. аллакай 1000 мисра шеър аз ёд намуда, 20 афсона, 46 зарбулмасал, 12 ҳикоя, 46 чистон ва 11 тезгӯяк медонад. ман орзу дорам, ки дар ин озмун иштирок карда то ба даври ҷумҳуравӣ рафта расам. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39 ҳамроҳи осия шумораи дигар хонандагон ҳам, ки завқи китобхонӣ доранд ва хоҳиши иштирок дар озмуни фуруғи субҳи донои китобатро доранд, имсол хеле зиёд гардидааст. мегӯянд омӯзгорон
дар ин самт на танҳо хонандагон балки волидонашон ҳам таваҷҷӯҳи калон доранд. озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи суби доноии китоб аст тавонист ки завқу шавқи тамоми қишри ҷомеаро ба китобхонӣ бедор намояд. набираи ман Абдуллоева Осия дар номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоӣ дар муассиса сазовори ҷои аввал ва ба даври ноҳиявӣ роҳхат гирифт. ман орзу дорам ки дар даври ноҳиявӣ низ сазовори ҷои аввал гардида роҳхат ба вилоят гирад. дар деҳоти дашти гуло ноҳияи ба номи Мирсаиди Али Ҳамадонӣ оилаи Абдуллоево ки Осия ҳам аъзои ин оила аст озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноии китоб астро бесаброна интизор ҳастанд. бибии Осия Махшулби зани босавод аст. ӯ мегӯяд ки ҳарчанд дар замони ҷавонии онҳо чунин имконият мавҷуд набуд, ормонашро дар амалӣ гаштани орзуҳои наберааш мехоҳад бинад. дар интихоби китобҳо ва аз худ кардани шеъру афсонаҳо ӯ маслиҳатчии асосии наберааш мебошад. шеърҳоро ман аз рӯи китобҳо мехонам, мутолиа мекунам, баъд ба наберам нишон медиҳам. мехостам наберам ами хел аъло бихонад, китобҳоро нақд донад, шеърҳоро аз ёд кунад. бо ҳамроҳии наберам ба шеърхонӣ ва чистон тезгӯяк афсонаҳо шурӯъ кардем. вале ҳавасманд шид. аз синни 4-5 солагиш шавқи зиёд дошт нисбат ба шеър аз ёд кардан, афсонаҳо. худаш ҳавасманд буд. то оғози озмун Осия мақсад дорад ки ҳарчи бештар ба мутолиаи китобҳои нав машғул шуда савияи дониши маънавии худро баланд бардорад. гузориши хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи ба номи Мирсаиди Али Ҳамадонӣ барои барномаи иттилоотии Навид. ҳар шахсияти адабӣ шарофату хосияте дорад ва дар ҳамин замина дар ёди ҳамкаламону шогирдон ва ҷомеа мемонад. бо мақсади гиромидошти фаъолияти забоншиноси зиндаёд Саиди Ҳалимиён бо ибтикори кафедраи таърихи забон ва типологияи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон таҳти унвони вижагиҳои забонии услуби моваронаҳрӣ дар осори адибон ҳамоиши илмии адабӣ баргузор шуд. дар кори ҷамъомад забоншиносону муҳаққиқон ва мунаққидони адабӣ иштирок карда доир ба сохтори забоншиносӣ ва тарзу услуби баён дар осори адибон ибрози андеша намуданд. гузориши ҳамкорнамон дар ин хусус. Саиди Ҳалимиён забоншинос, муҳаққиқ ва яке аз чеҳраҳои мондагор буд ки акнун миёни шогирдону ҳамсабақон, адибону аҳли қалам ҷои ӯ аз дидаҳо ба қалбҳо рафтааст. кафедраи таърихи забон ва типологияи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон бо ташкили як ҳамоиши илми адабӣ бо иштироки забоншиносону муҳаққиқон ва намояндагони институтҳои сиёсию педагогӣ аз фаъолияти эҷодии забоншинос Саиди Ҳалимиён таҷлил карданд. зимни ҳамоиш ширкаткунандагон фаъолияти ӯро ҳамчун забоншинос дар таҳқиқи асарҳои адибони гузашта ва офаридани асарҳои баландмазмуни илмию эҷодӣ муваффақ арзёбӣ карданд. тавре зикр шуд мавсуф яке аз шахсиятҳоест ки давоми фаъолият дар таҳқиқи асарҳои адибони классик нақши бориз дошт. ҳақиқатан барои забон маводи асосиро адабиёт медиҳад ва тамоми таълифоти устоди муҳтарам бо такя ба ана ҳамин адабиёти меросии худамо ба адабиёти гузаштаи худамо таъриф гардидааст, аз мақолаҳои ҷудогонашон то китобҳошон, аз замони таълифашон то ба ҳол асарҳои навиштаи устод Саид Ҳалимов қимати илмии худашона, арзиши илмии худашонро нигоҳ доштаанд ва бовар ба он дорем ки дар оянда ҳам ҳамин гуна арзиши баландашона нигоҳ медоранд. зеро боз мегӯем ки дар навиштаи муаллим, дар таълифоти муаллим чизи дуввумдараҷаву севумдараҷа вуҷуд надошт. аз мақолаҳои ҷудогонашон ки дар саҳифаҳои матбуот ба таб мерасид то китобҳои таълиф кардашон бисёр бо диди хос, бо нигоҳи бисёр вижаи илмӣ таълиф гардидааст.
иброз гардид ки таърихи ташаккулу таҳаввули забони адабии ин ё он халқу миллат ҳар қадар пурбаракат ва адабиёти ӯ пурбор бошад, афкори забоншиносии он низ ба ҳамон андоза рангину пурҷило хоҳад буд. дар идома ҳамчунин аз ҷониби иштирокчиён дар мавзӯъҳои афкори забоншиносии устод Айнӣ дар таҳқиқи Саид Ҳалимиён, вижагиҳои пажӯҳиши устод Саид Ҳалимиён, перомони феъл Саид Ҳалимиён, устод ва пажӯҳишгари мумтоз ва амсоли ин маърузаҳо пешниҳод гардиданд. даври ибтидоии фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии ҳаҷвнигорон таҳти унвони биё бо ҳам бихандем ки бо ибтикори вазорати фарҳанг ва кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гашта буд, ҷамъбаст гардид. марҳилаи аввали фестивал дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат гузаронида шуда, ҳаҷвнигорони соҳибкасб дар даври ҷамъбастӣ иштирок мекунанд. ин чорабинӣ дар кохи фарҳанги шаҳри Ҳисор низ баргузор гашт. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорамон Хуршед Ҳалимов аз шаҳри Ҳисор. даври ҷамъбастии фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии ҳаҷнигор таҳти унвони биё бо ҳам бихандем дар кохи фарҳанги шаҳри Ҳисор баргузор гардид. беҳтарин номинатсияҳо бо иштироки ҳаҷнигорони театрҳои халқии шаҳру ноҳияҳои минтақаи Ҳисор пешниҳоди тамошобинони сершумор гардиданд. дар чорабинӣ намояндагони вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор иштирок ва суханронӣ намуда, санъати ҳаҷро на танҳо барои дилхушӣ, балки ҳамчун омили пешравиҳои дар ҳамаи ҷабҳаҳои ҳаётии иқтисодиву иҷтимоии кишвар маънидод карданд. дар маҷмӯъ фестивал аз рӯи 8 шарт аз ҷумла интермедия, аксиягӯӣ, тақлидкорӣ, этюд, суруди ҳаҷвӣ, монологи ҳаҷвӣ, санъатчаи ҳаҷвӣ ва латифагӯии гурӯҳӣ эълон гашта, даври аввали он дар тамоми шаҳру ноҳияҳо ва вилоятҳо баргузор шуд. ҳадафи асосии баргузории чорабиниро дастандаркорон рушди санъати ҳаҷ ва ҷомрок намудани фаъолияти театрҳои халқии шаҳру ноҳияҳои мамлакат арзёбӣ намуданд. ташкил ва баргузории ҳар як фестивал ё озмун байни ҳунармандони шаҳру ноҳияҳои кишвар дарёфти истеъдодҳо ва инкишофи санъати халқӣ мебошад. ба андешаи масъулон новобаста аз сину сол истеъдодҳои зиёде дар ин фестивал дарёфт гардиданд ки дар оянда метавонанд бо кӯмаки устодони соҳа ҳунарманди театри касбӣ гарданд. ба ҳаҷвнигорони беҳтарин аз ҷониби вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон диплом ва тӯҳфаҳои арзишманд тақдим карда шуд.